оила ҷузъи ҳастии инсоният ва қисми ҷудонашавандаи миллату давлат ба шумор рафта, пойдории давлат маҳз аз мустаҳкамии оила вобастагӣ дорад. аммо ба таъкиди мутахассисони соҳа омилҳое ҳастанд, ки дар баъзе ҳолат ба мустаҳкамии оила хатари ҷиддӣ эҷод менамоянд, аз ҷумла никоҳи хештаборӣ ва оқибатҳои бади он. мутахассисони соҳаи тиб исбот намуданд, ки никоҳи хештаборӣ сабаби дар насл пайдо шудани касалиҳои гуногун мегардад. ҳоло дар дунё зиёда аз 2000 намуд касалиҳои гуногуни вазнини ирсӣ вуҷуд доранд, ки аксари онҳо дар натиҷаи бастани никоҳи хештаборӣ ба амал омаданд. аз чунин издивоҷҳо кӯдакони дорои нуқсонҳои модарзодӣ ва кӯдакони аз ҷиҳати равонӣ ва ақлӣ суст инкишофёфта ба дунё меоянд, ки он барои ҷомеа хатари калонеро ба бор меоварад. агар одамони генҳои гуногун дошта оила барпо намоянд, он гоҳ имконият пайдо мешавад, ки тифл беҳтарин генҳои падар ва модарашро бигирад. илми тиб муқаррар намудааст, ки дар бештари маврид аз никоҳи хештаборӣ кӯдакони дорои касалиҳои ирсӣ табобатнопазир ба дунё меоянд. яке аз сабабҳои афзоиши бемориҳои модарзодӣ ин аз никоҳи хештаборӣ таваллуд шудани кӯдакон ба ҳисоб меравад. дар асоси мушоҳидаҳои мо имрӯз аз ҳисоби никоҳи хештаборӣ якчанд кӯдакон бо бемориҳои модарзодӣ асаб, бемориҳои модарзодӣ чашм, бемориҳои модарзодӣ узвҳои дарунӣ таваллуд шуда истодаанд. агар аз никоҳи хештаборӣ бо нуқсонҳо таваллуд шуда бошанд, яке аз намудҳои онҳо аллакай дар вақти таваллуд мушоҳида карда мешавад ва қисме аз онҳо бошад дар синни 4-5 солагӣ аллакай нишонаҳои бемории худро нишон медиҳад, ки ин гуна кӯдакон то синни ҳамон 4-5 солагӣ умуман дуруст инкишоф ёфтанд, лекин баъди ҳамони синну сол бошад аллакай аломатҳои бемориҳо пайдо намуда ва оқибати онҳо ба маъюбшавӣ оварда мерасонад. аз никоҳи хештаборӣ мешавад ки дар як оила як фарзанд ё мешавад ки дар як оила ҳамаи фарзандон гирифтори бемориҳои нуқсонҳои модарзодӣ гарданд. таҷрибаи зиндагӣ борҳо собит намудааст, ки никоҳи хештаборӣ на ҳама вақт бо муваффақият анҷом меёбад. агар ҷавонон бо ҳам мувофиқ наоянд, боиси сард гардидани муносибати хештабории авлод ва агар кӯдакони носолим ва маъюб таваллуд гарданд, боиси мушкилии зиндагӣ ва дилсардии ҳаёти ҷавонон мегардад. никоҳи хештаборӣ одатан мустаҳкам набуда, боиси вайроншавии оила, парокандагӣ ва аз ғамхории яке аз тарафҳо маҳрум шудани тифли ба дунё омада мегардад. ҳанӯз соли 2015 зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии кишвар, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нигаронӣ аз вазъи болоравии сатҳи бекоршавии акти никоҳ, пешгирӣ аз бемориҳои ирсӣ, ки маҳз дар натиҷаи никоҳи хештаборӣ ба амал меоянд ва солим нигоҳ доштани оилаҳои ҷавон, ворид намудани тағйирот ба кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба манфиат арзёбӣ намуда буданд. ҳанӯз дар паёми соли 2015 ки пешвои муаззами миллат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа намуда буданд, иброз доштанд, ки яке аз сабабҳои бекоршавии ақди никоҳ ин зиёд гардидани никоҳҳои хештаборӣ мебошад, ки баъдан он боиси ба тавлид шудани кӯдакони носолим ва маъюб гардида боис мегардад, ки муносибатҳои оилавӣ пош хӯрда аз байн раванд. соли 2016 ба кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиротҳои дахлдор ворид гардида, дар моддаи 14 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳое ки боиси монеа гардидани бастани ақду никоҳ мегарданд пешбинӣ гардид, ки яке аз ҳамин ҳолатҳо манъ будани никоҳи хештаборӣ байни фарзандони бародарон, хоҳарон, бародару хоҳарон, байни тағо ва ҷиян, амак ва бародарзода, байни хола ва ҷиян, ама ва хоҳарзода манъ карда шавад. муътадил инкишоф ёфтани муносибатҳои оилавӣ, нигоҳ доштани оила ҳамчун рукни муҳими ҷамъият имрӯз дар меҳвари сиёсати давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. таҷриба ва таҳлилҳои олимон дар самти зарари никоҳи хешовандони наздик нишон додааст, ки агар ин зарар дар одамони солим эҳтимолияти 3-4% бошад, он дар хешовандони наздик чандин маротиба бештар ба қайд гирифта шудааст.
пайдо шудани бемориҳои нуқсонӣ, яъне бемориҳои ирсӣ аз никоҳи хештаборӣ, ин пеш аз ҳама издивоҷ намудани ду хешованд, яъне ки амакбача ё холабача ё аз як ё ду оила болотар ҳамон дар байни оила бошад, ин пеш аз ҳама дорандаи гени патологӣ, яъне ки гени ирсие ки дар хуни ҳам масалан як аъзои оила ва дар хуни аъзои оилаи дигар ҳам мушоҳида мешавад, ки дар якҷоягӣ онҳо метавонанд яке аз генҳои нуқсондор пайдо намоянд ва хавфи пайдо шудани нуқсонҳо бениҳоят баланд мешавад. ҳар гуна бемориҳои ирсие ки вобаста вай аз никоҳи хештаборӣ аст ё ки худи бемории ирсие ки аз он вобастагӣ надорад, табобатшаванда нест, чунки ин тағйирот дар сатҳи гени инсон вомехӯрад, лекин фақат табибон метавонанд ҳамон аломатҳои бемориро кам кунанд ё ки умри ин кӯдаконро масалан барои дарозумртар шудани ин кӯдакон мусоидат намоянд. пажӯҳишҳое ки солиёни дароз гузаронида шудагӣ буданд муайян намуданд, ки 35% кӯдакони маъюбе ки ба дунё меоянд мутаассифона аз ҳамин гуна никоҳҳои хештаборони наздик мебошад. ва албатта масъулияте ки ба дӯши ҷавонон гирифта мешавад, фарзандони маъюб, аз ӯҳдаи нигоҳубини фарзанди маъюб на ҳамаи ҷавонон баромада метавонад ва ин оварда мерасонад дар навбати худ ба беҳкоршавии никоҳҳо байни ҷавонон. бояд қайд намуд, ки агар аз солҳои 2016, 17, 18 зиёдтар буданд муроҷиатҳо, айни замон хело кам шудааст, лекин то ҳол муроҷиат менамоянд. аммо аз тарафи бахшҳо, аз тарафи ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот ба қайд гирифта намешаванд, бо роҳҳои корҳои фаҳмондадиҳӣ пешгирӣ менамоянд. ҳар як нафарро зарур аст ки дар самти бунёди оилаи мустаҳкам ва ба дунё овардани фарзандони аз ҷадди ҷисмонӣ солим кӯшиш ба харҷ диҳад.